салом. Хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи ҷумъа 19 декабр ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Додгоҳи шаҳри Хуҷанд 11 сокини вилояти Суғдро ки ба қавли додгоҳ дар фикри амалиёти террористӣ дар Тоҷикистон ва иштирок дар ҷанги Сурия буданд, ба ҳабс маҳкум кард. ин мурофиа шоми 8 декабр баргузор шуд. Додгоҳ мегӯяд гурӯҳи мардонро сокинони Панҷакент ва Спитамин Мансур Бобоёров ва Элдар Ҳотамов сарҷамъ оварда, аз ҷумла онҳоро барои сафар ба Сурия ташвиқ мекарданд. додгоҳи шаҳри Хуҷанд ин афродро мутобиқи бандҳои таъсис ва иштирок дар иттиҳоди ҷиноӣ, даъвати оммавӣ барои бо роҳи зӯроварӣ тағйир додани сохтори қонунии Тоҷикистон ва ҷалби сокинон барои иштирок дар ҷангу задухӯрдҳои мусаллаҳона дар кишварҳои хориҷӣ аз 9 то 19 сол зиндонӣ кард. мақсади Бобоёров Мансур ва дигар ҳаммаслакони ӯ ки аъзои ҳизби исломии Туркистон ба ҳисоб мераванд, ки дар давоми аз моҳҳои август декабри соли 2010 то лаҳзаи дастгир шуданаш, яъне 26 сентябри 2014, ки ин дар ташкилот ба мақсади ғасби ҳокимият ва тағйир додани сохти конститутсионӣ ва тамомияти арзии ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил фаъолият карда, фаъолона иштирок карда, пайваста кӯшиш кардааст ки ин ташкилот ба мақсадҳои худ ноил гардад. айни замон наздикони яке аз маҳкумшудаҳои асосӣ иттиҳомоти зидди Мансур Бобоёровро рад карда мегӯяд ки ӯ ҳеҷ гоҳ бо даъват ба ҷангҳои Сурия машғул набудааст. дар ҳамин ҳол мақомоти ҳифзи қонун дар Суғд мегӯянд ки ин 11 нафари маҳкум шуда бахше аз гурӯҳи азими 50 нафара ҳастанд ки қазияи онҳо мавриди таҳқиқи мақомот қарор дорад. вазорати мудофиаи Тоҷикистон маъракаи даъвати ҷавонон ба хизмати тирамоҳиро натиҷагирӣ карда мегӯяд нақшаи даъват 100% иҷро шудааст. Фаридун Маҳмадалиев, сухангӯи ин вазорат, дар суҳбаташ бо радиои Озодӣ айни замон эътироф кард ки дар ҷараёни татбиқи даъват ба хизмати сарбозӣ камбудиҳо ҳам ҷой доштааст. Вай тасдиқ кард ки комиссари ҳарбии ноҳияи Панҷакент ва як афсари баландрутбаи ин минтақа барои латукӯби падари як даъватшаванда аз вазифа барканор шуда, ҳоло додситонии ҳарбӣ аъмоли онҳоро таҳқиқ мекунад. вақте ки масалан ҷавон бемор ба сафи қувваҳои мусаллаҳ фиристода мешавад, вазифаи комиссар нест, барои чӣ корманди соҳаи тандурустӣ ҷавоб намегӯяд? ё ки масалан нафаре ки доғи судӣ дорад, яъне мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, масалан нафаре ки мутобиқи моддаи 2021 боқӣ ба таъхир андохтан ва ё озод будан ҳаст, моддаҳое ки онҳо ба хизмати ҳарбӣ фиристода, мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ноҳия чӣ кор мекунад? дар сурати дигар масъалаи ватандӯстӣ, тарғибу ташвиқи ҳаст, бахши ҷавонон варзиш ва сайёҳӣ аст. зимнан созмони дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ бо таъкид ба боз шудани парванда дар нисбати кормандони комиссарияти ҳарбии Панҷакент ки ба ҳангоми аблағ ва Саидалӣ Ҳақбердиев як ҷавони даъватшавандаро латукӯб карданд, мегӯяд ҳама гуна фишору латукӯб ба хотири ҷалби иҷбории шаҳрванд ба хизмати артиш ғайриқонунӣ мебошад. шаби 21 ба 22 декабр шаби ялдо мерасад ки онро тӯлонитарин шаби сол меноманд. дар гузашта анъанаи таҷлили ин ид дар миёни мардуми тоҷик ҳам расм буд, вале ҳоло ин ҷашнро қариб касе намедонад. айни замон донишмандони илми мардумшиносӣ мегӯянд шаби ялдо аз муҳимтарин ҷашнҳои мардуми ориёи нажод ба ҳисоб мерафт ва дар қатори Садам, Меҳргон, Наврӯз ва Чаҳоршанбеи сурӣ ҷашн гирифта мешуд. зимнан шориҳи радиои Фардо Муҳаммади Зарқомӣ мегӯяд аслан ин ид аз манотиқи ҷанубии Тоҷикистону Афғонистон сарчашма мегирад ки замоне бо номи шаби чилла маъруф будааст. дар рӯзҳои охир бисёр шаҳрвандон кӯшиш мекунанд ки аз пулҳои русӣ дар ихтиёр доштаашон халос шуда бар ивази ин пулҳо доллари амрикоӣ ё евро бихаранд. ин ҳолат бо беқурбшавӣ бо сурати қурби рубли русӣ ва таъсири он ба даромади сокинони Тоҷикистон вобаста аст. дар чунин шароит як иқтисодшиноси маъруф ҳам машварат медиҳад ки мардум захираҳои пулиро бо асъори мухталиф табдил ва ҳифз кунанд. агар мо пули миллии Тоҷикистон сомониро бо қурби доллари амрикоӣ, евро ё дигар асъор муқоиса кунем, асъори хориҷӣ нисбатан босуботтаранд. аз ҳамин хотир машварат ин аст ки захираҳои пулиро беҳтараш диверсификатсия кунанд, яъне тавре мегӯянд набояд ҳама тухмҳоро дар як сабад ниҳод. ба гуфтаи коршиноси иқтисодӣ, баъзеҳо роҳи банд кардани пули беқурбшавандаро дар харидори моликияти ғайриманқул, яъне хона, металлҳои қиматбаҳо ва ё мошин мебинанд.
برای دریافت اخبار و ویدیوی بیشتر به سایت اینترنتی رادیوی آزادی، شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، توییتر، یوتیوب و هم ضمیمه رادیوی آزادی برای تلفن همراه مراجعه کنید.